бино ба сарчашмаҳои ба дастрас расида дар кишвари биҳиштосоямон зиёда аз 2000 мавзеъ ёдгориҳои таърихӣ мавҷуд аст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки хоки ин диёр муқаддасу пурганҷест. бо замин ин сарзамини кӯчаки муқаддасро боз 93%-ашро кӯҳҳо ташкил медиҳанд. ин кӯҳҳо низ дар навбати худ ба иқтисоду фаровонии маъданҳои табиӣ ва алалхусус ба таъмин кардани оби мусаффо дар минтақа нақши калидиро иҷро мекунанд. кӯлоб як гӯшаи зебоманзари ҷумҳурӣ буда беш аз 87% майдони минтақаро кӯҳҳо ташкил медиҳанд. кӯлоби бостонӣ бо кӯҳҳои сарбастаи худ маъмулу машҳури минтақа ва ҷаҳон гардидааст. кӯҳи Чилдухтарон яке аз онҳост ки дар ноҳияи Моминобод ҷойгир шудааст. кӯҳи Чилдухтарон дар самти шимоли шарқии кӯлоб воқеъ буда аз сатҳи баҳр дар баландии 1200-2600 метр ҷойгир шудааст. вай шохаи ҷануби ғарбии қаторкӯҳҳои ҳазрати шоҳ буда дар ҳавзаи дарёи ёхсу мавқеият дорад. Чилдухтарон табиати ба худ хос дорад, алалхусус кӯҳҳои ҳайратангези он одамшакл ки ба масофаи 5-6 километр тӯл кашидаанд ва то 60 метр баландӣ доранд, диққати бинандаро ба худ бештар ҷалб мекунанд. ин қатор кӯҳҳо аз регсангҳои сурх ва хокисаранг иборат аст. мувофиқи тадқиқоти академик Баротов, сину соли кӯҳҳо ба 70 миллион сол баробар буда бар асари бодхӯрдашавӣ ва дигар равандҳои табиӣ ба вуҷуд омаданд. вобаста ба баландӣ ва фаслҳои сол иқлим тағйир меёбад. боришот ба ҳисоби миёна солона 700-800 миллиметрро ташкил медиҳад. умуман дар кӯҳи Чилдухтарон чунин минтақаи фаррозии набототро фарқ мекунанд: бутазорҳо ва ҷангалзорҳои кӯҳӣ. дар ин ҷо бештар лолаҳо, савсани кӯҳӣ, гули баҳман, сиёҳгӯш, гули наврӯзӣ ва даҳҳои дигар мерӯяд. ҳамчунин якчанд намуд ҳайвонҳоро низ дар ин ҷо вохӯрдан мумкин аст. чӣ гунае ки маълум шуд, кӯҳи Чилдухтарон ландшафти табиии зебое дорад. мавзеъи мазкур аз сарватҳои табиӣ бой аст, хусусан захираҳои биологӣ. дар айни замон кӯҳи Чилдухтарон ёдгории геологӣ эълон шудааст. ҳанӯз соли 1959 баҳри ҳифзи ҷангалзорҳои кӯҳӣ ва ширхӯрони нодир дар ин мавзеъ парваришҳои комплексии Чилдухтарон таъсис ёфта буд. ҳамин тариқ кӯҳи Чилдухтарон як гӯшаи зебоманзари ватани азизамон буда, ҳифз кардан ва оқилона истифода бурдани сарватҳои он сабаби рушду инкишофи иқтисодиёти диёрамон мегардад.